ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ дар тамоми давраҳо асосан аз омили сатҳи баланди ақидатии аҳолӣ бештар истифода менамуд. ҳанӯз соли 1989 нахустин мадрасаи худро дар деҳаи якатоли шаҳри ваҳдати имрӯза таъсис дод. сарварии ин мадрасаро саркардаи ҳамонвақтаи ҳизб муҳаммадшариф ҳиматзода ба уҳда дошт. он низ на мадрасаи имону ахлоқ, балки мадрасаи ифротгароиву террористӣ буд. дар давоми солҳои фаъолияти расмии ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ шумораи зиёди роҳбарон, фаъолон ва аъзоёни ин ниҳоди сиёсӣ ба ҷиноятҳои характери террористӣ экстремистӣ дошта даст зада ҷомеаи тоҷикистонро бо кирдорҳои хеш дар арсаи ҷаҳонӣ доғдор намуданд. вақте ки ҳизби наҳзат фатво медод ки ризқи ҷангҷӯёни мо дар нули яроқ шад, яъне ки аз куҷое метавонанд ризқро дарёфт кунанд. баъд аз ҳамин ба гуфти ҳамон вақт ривоят ёки ҳамон фатво додан ба ғоратгарию мардумозорӣ даст заданд.